29 марти соли 2021 кормандони шӯъбаи ноҳиявии вазорати корҳои дохилии Ленинскии шаҳри Бишкек пас аз намози бомдод 6 хонаро кофтукоб карданд ва чанд муслима занони маҳаллиро боздошт карданд. Пас аз боздошт онҳо бо моддаи 315 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Қирғизистон экстремизм ва кӯшиши бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионӣ барои иштирок дар чорабинии дифоъ аз шарафи паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам айбдор карда шуданд. Дар ин бора рӯзноманигори қирғиз Перизат Қирғизбоева дар саҳифаи худ дар фейсбук хабар додааст. Дар нашрия ба матн паёми видеоӣ аз яке аз боздоштшудагон ба қизи Гулназ замима шудааст, ки дар он ӯ дар бораи ин ҳодиса ҳарф мезанад ва дар охир илова мекунад: Мени ҷаным чигиб кеткенге чейин пайғамбарыбызды коргой берем. Мени ҷаным денемден чигип кеткенге чейин адамдарды намаз окуганга чакыра беремин жана ислам өкүмдөрү менен жашоого да чакыра берем. Бул эч качан токтобойт. Силердин канчалык статья койгонуңар, мени канчалык коркутканыңар мага эч кандай пайдасын тийгизбейт. Тактап айтканда, силердин коркутууңар мага өтпөйт. Bunun birden bir sebebi Murda Abdulhamid Xalifa to'xtatgan bo'lsa, bizni hozir al narsa yo'q. Ёдрас мекунем ки моҳи ноябри соли 2020 дар чанд шаҳри Қирғизистон сокинони маҳаллӣ дар посух ба карикатураҳои дар Фаронса нашр шуда барои ҳимояи шарафи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гирди ҳамоӣ ташкил карданд. Ушул мазақтоға биз кантип чыдап турабыз? Ушунун баарына демократия системасы күнөт. Ушунун баарына демократия системасына келип чыгып атат ушу бузукулук.